Ассалому алейкум дӯстони гиромӣ, хушомадед ба канали RUL TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 11 июли соли 2021 1000 рубл 152 сомонию 20 дирам, $100 1132 сомонию 25 дирам. Дар имрӯзанавормон 15 та хонахои фурӯшӣ пешкаш мегарданд аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед, то ки аз наворҳои навмон бохабар бошед. Дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ва рақамҳои барои реклама, танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона кофтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хари хона шумо дар кора. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, Карасинкада, пушти ҳайкали Модарда ҷойгир аст. ду хонага мебошад бо масоҳати 63 метри квадратӣ дар 8-ум ошонаи бинои новостройка. Спальниш 6 метр, зал 7 метр мебошад. Пул дар кораи соҳибужда барои ҳами срочно фурӯхтестанд бо нархи $21000. Рақамошон дар рӯи экранай имо WhatsApp доранд. Духонага квартира бо масоҳати 81 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои новостройка. Хона коробка мебошад бе ремонт ва ин хонаам пушти ҳайкали Модарда ҷойгир аст дар шаҳри Ваҳдат. Нархаш $30000 мебошад. Рақамошон дар рӯи экранай имо WhatsApp доранд. Марҳамат, занг занед. хона бо нархи 85000 сомонӣ дар шаҳри Душанбе хоҳиш кардан. Ҳамқаша мегем ки дар ин нарх қариб ки хона нестай, лекин инҳа арзонтарин хона. Марҳамат. Як хонага квартира бо масоҳати 59 метри квадратӣ, шумо ира метавонед ба ҳазур ба ду хонага табдил кунед. Дар 20-ум ошонаи бинои новостройка, худи бино аз 21 ошона иборат аст ва ҷойгир аст дар Зарафшон. хона бе ремонтай коробка ва нархаш бошад 95000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага квартира бо масоҳати 42 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонтай коробка ва ҷойгир аст дар 13-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд, қафои масҷиди Такво. дом бо ғишти пухта сохта шудааст, пурра тайёр шудагия, метавонед таъмир карда зиндагиро оғоз кунед. лифт дорад, нархаш 172000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. як хонага квартира бо масоҳати 40 метри квадратӣ дар дуюм ошонаи бинои советӣ. хона ремонти нав дорад ва ҷойгир аст дар 8-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд, мактаб Садиқ дар наздикии Хонаяй ва нархаш бошад 229000 сомонӣ мебошад дар шаҳри Хуҷанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, се хонага квартира бо масоҳати 75 метри квадратӣ дар сеюм ошонаи бинои новостройка. хона бе ремонтай коробка ва ҷойгир аст дар 46-ум микрорайон шаҳри Душанбе. канализатсияи шаҳрӣ, об, свет ҳамавақта ҳастай ва на туалеташ алоҳида. хона коробкаяй бе ремонт, лекин евромонтаж дорад. дом тайёрай, ҳамсояҳо аллакай зиндагӣ доранд, техпаспорт дорад, метавонед ремонта сар кунед. дом худаш 4 этажа мебошад. нархаш 310000 сомонӣ ва дига арзон намешавад. нархи охиршай. ҳавли фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, 3 сотиқ замин, 3 дар хона, кухни, баня дар дарунаш, свет, об ҳамавақта ҳастай, дар пеши бозори Ҳоҷи Шариф ҷойгир аст. иваз ҳам мешавад ба квартира ё мошин. нархаш 220000 сомонӣ, бо савдо ҳам дорад.
се хонага квартира бо масоати 60 метри квадратӣ дар панҷум ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 5 ошона иборат аст ва хона ҷойгир аст дар кривои шаҳри бохтар пештара Курган-Тюбе. ремонти косметическӣ дорад, балкон ва тирезаҳош пластикӣ, решотка кардагиай. документош 100%, нархаш бошад 230 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. ҳавлӣ аз гипразем хоҳиш кардан марҳамат, лекин пешакӣ огоҳ мекунем ки ҳавлӣ дар шаҳри Душанбе беҳад қимат меистад, барои он ки замин қимат меистад ва марҳамат яке аз арзонтарин ҳавлӣ дар гипразем. 2 сотиқ замин, 3 дар хона, кухнӣ, ҳамом, ошхона, хулас таъмири замонавӣ дорад. медарои зиндагӣ мекунӣ. аз гипразем 3 километр то хона мебошад, пеши больницаи нав. об свет доимӣ, нархаш бошад 350 000 сомонӣ, боз муомилаам дорад. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Меҳробод, деҳаи Устошамс. Посёлкаи Навай 8 сотиқ замин, 4 дар хона, 2 подвал, кришаш фигурнияй, ванаш ремонтай дарун нуждай. як хонаш қати калидор, ремонт, полни шкатур, стяжка кардагия, лестница кардагия, боғча дора, дароза нав часпондагия. об ҳаст, айни ҳол зиндагӣ кардаистай соҳибаш ва срочна фурухта мешавад бо сабабе ки сум дар корай. нархаш ҳамагӣ 160 000 сомонӣ, боз арзон мешавад. рақамошон дар рӯи экранай, ватсап доранд. ва дӯстони азиз, кадоме надонад, Файзобод беҳад ҷои салқин мебошад ва фикр мекунам ҷои беҳтаринай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Гурхурда. свет, об ҳаст, 5 сотиқ замин, 4 дар хона, битонош рехтагиай, 2 подвал дора, бо магазин дора, бардоштагӣ болош маҳкамай, ҳуҷҷатош бошад 100%, нархаш бо маслиҳат. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай. Акаи Баҳром аз номи канали RUL TJ гап занед. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 2 этажа ҳавлӣ, 4 дар хона, болош мансардай, дар 4 сотиқ замин ҷойгир аст. қарор аст дар 84 микрорайон назди мактаби 92. нархаш бошад 440 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, ватсап доранд. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, шаҳри Ярославл, 156 аз 19 километр то маркази вилоята мебошад. 4 дар хона, 3 аз 10 49 сотиқ замин ва 2 этажа мебошад. хулас беҳад бисёр чиз дорад. ҳамаи маълумоти пурраша метавонед аз соҳибаш дастрас кунед. рақамошон дар рӯи экранай, марҳамат муроҷиат кунед. нархаш бошад 3,5 миллион рубл, сомонӣ ва доллар дар рӯи экранай ва алишам мешавад. ба хона аз 3 хона зиёд бошад, ё ки ҳавлӣ ё ки квартира фарқш нестак, дар шаҳри Душанбе. ва ин хонаро бо қайд мекунем ки природни газкатӣ таъмин аст, оби давлатӣ. хонаи фурӯшӣ аз шаҳри Норак, новостройка хоҳиш кардан марҳамат. як хонага квартира бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои новостройка. агар мансарша мисол кунем 6 этажа мешавад. хона бе ремонтай, коробка ва нархаш бошад 140 000 сомонӣ, боз муомилаам дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, пештара Регар, ноҳияи Тобеи Марказ. 2 хонага квартира бо масоҳати 70 метри квадратӣ дар 5 ошонаи бинои новостройка. хона евроремонт дорад ва ҷойгир аст дар 3 микрорайон шаҳри Турсунзода. полош, ламинатай, термекс, кухни гарнитур, жалюзи, хулас шароити хуб дорад. нархаш
228 000 сомонӣ ва агар харидори конкретни боша савдоам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанабормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. Агар ягон савол бошад ё ки ягон пешниҳод ҳатман дар комментария нависед. То боздид, барори кор шумода.